аксия дар магазини Realfon то охири моҳи декабр идома дорад. Дар магазини Realfon модели наве ки нав бромадагиай Tecno Go 1 памяти 4x64 ва памяти 4x128 аст ки метавонем ба нархи 7990 рубл ва 128 гаша бошад ба нархи 8990 рубл харидорӣ кунед. Телефон на даруни комплектатсияш чихол, защитная пленка, кабел, скрипка, ҳама чиз дорад. Просто телефонро мегирӣ, истифода мекунӣ. Телефон чӣ хеле гуфтем 120 Гц экранаш кор мекунад, 5000 мАч батарейка, процессорш бошад Tiger T615 мешавад ва стереодинамика ҳамаи боло ҳамаи поён мехонад ки дута камера дизайнш ба дизайни iPhone 13 ва 14 обычный монандай. Ва тарзи кор карданаш ба шумо ман нишон метам. Телефон чӣ хел дитан чӣ хел кор мекунад плавни экран, и ба тарзи кор кардан экран ва и боша тарзи камера карданаш ки хитон бинена дар комментария баҳотен.